мақомоти оҷонсии мубориза бо коррупсияи Тоҷикистон тасдиқ карданд, ки баъди ошкор шудани тақаллубу дуздии пули давлат дар ҳукумати шаҳри Кӯлоб, шаҳрдории пешини он Бахтиёр Назарзодаро бозпурсӣ карданд. фирӯз Камолзода, муовини раиси оҷонсӣ, рӯзи 22 июл дар нишасти хабарӣ дар Душанбе гуфт, дар ҳақиқат раиси пешини шаҳри Кӯлоб ҳам бозпурсӣ шудааст, вале ҷузъиёте надод. баъди тафтиши молӣ ва харҷу хараҷоти маблағҳои давлатӣ дар ҳукумати Кӯлоб 11 парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. بعد از انجام تفتیش پیشکی و کارم مقرر با قرار شده شوروی روی شما را در که ضرر کشون نکشیده ما این رو خبر میکنیم. پرونده جنایتی آغاز شده است. 11 تا پرونده جنایتی تفتیشی باید برد. در دوره همین 11 پرونده جنایتی 39 نفر شخصا میگذرد. маълум нест аз ин даҳҳо нафар чанде аз онҳо мансабдорони собиқи ҳукумати Кӯлоб ҳастанд, зеро дар парвандаҳо номи намояндагони баъзе ширкатҳои хусусӣ низ будааст. манобаи радиои озодӣ пештар гуфта буданд, ки дар ҷараёни тафтиш чанде аз зердастони собиқи Бахтиёр Назарзода боздошт шуданд. таҳқиқи молӣ ва ё сарфу харҷи босамар ва ё дурустии пулҳои давлат дар ҳукумати Кӯлоб моҳҳои апрел-май сурат гирифтааст. ба қавли оҷонсии мубориза бо фасод, баъди санҷиш алайҳи Ҳабибулло Раимзода, сардори собиқи раёсати молияи Кӯлоб ва як масъули дигари ҳукумат, намояндагони ширкатҳои хусусию таъмини мол парвандаи ҷиноӣ боз шуд. онҳоро ба аз худ кардани пули давлат, исрофу сохтакорӣ муттаҳам карданд. назари худи онҳо то ҳол маълум нест. манобаи радиои озодӣ дар гузашта гуфтанд, муфаттишони оҷонсии мубориза бо фасод ва додситони хатлон дар давраи кори Бахтиёр Назарзода тақсими ғайриқонунии замин, сохтакорӣ, қаллобӣ, тақсими нодурусти буҷа ва додани пораро ошкор карданд. бахтиёр Назарзода аз соли 2021 то моҳи январи соли 2026 раиси шаҳри Кӯлоб буд. худаш токунун дар ин бора ва боздошти зердастонаш ҳеҷ чизе нагуфтааст.